این مبلغ برای برق، این مبلغ برای مکتب و باغچه، این مبلغ برای اینترنت. ایناش бошад. Яхдон чи яхдон? Тамоман аз кор монд. Навашро намехарӣ? Телевизор ҳам сӯхтагӣ? Мошинаи ҷомашӯӣ ҳам вақташ кам мондагӣ. Ба ёдат ҳаст? Ба ҳамсарат чӣ ваъда дода будӣ? Албатта. Ин чӣ хел фаромӯш мешавад? Шумо қаҳвакунакро дар назар доред? Боз чӣ ҳаст? Гуфтан гиред. Шояд мебели нав мехарем барои меҳмонхона? Дӯстам, зиқ нашавед. Илоҷаш ҳаст. Дар мағозаи Авраам иқдоми калон аз алиф. Яхдон, телевизор, мошинаи ҷомашӯӣ, мебел ва дилхоҳ техникаро ба насиҳаи 8 моҳа бе комиссия гиред. Иқдом аз 18 то 28 ноябр. Фурсатро аз даст надиҳед. Муфассал дар сайти alifshop.tj. Тамом. роҳи ҳаллашро ёфтам. Ба шумо ҷавоб, рафиқон.